ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Тридочинки. Хуш омадед ба видеои имрӯза. Дар имрӯза видео ман мехоҳам ба шумо паплинои нисбатан арзонтара нишон диҳам, нархошона фаҳмонам ва агар ба шумо маъқул боша, метавонед ба мо нависед, мо ба шумо равон мекунем. Дӯстони азиз, ин намуд паплино нархошон аз анамин 50 сомон сар мешавад. Ин паплини нигиндора то анамин 70-65 сомона. 50 сомонаш тыныкай, паплини тынык да нигин задагиян, вале анамин 60 сомонаву 70 сомонаш паплини нағзай. Доинг нестай, вале паплини хубай. Ҳамин гули рамашкара бисёртар аз ма хоҳиш карда буданд ки ҳамин намуд гуло ҳастай, нестай. Ма гумон карда будам ҳамин нусха дар ваяй паплинои дубайскай, вале ино дар анамин паплинои арзон будай ҳамин нусхаи гул. Набинед, бисёрам паплинои хушрӯ, нархошонам нағзай, нигиндоранд. Чӣ хеле ки гуфтам, аз 50 сомон сар мешавад то 70-65 сомона. интихобш хеле васеъ. Ҳамин як намуди 70 сомонаша дидам. Рости ғавсишон мисли доинг ғавсай. 70 сомонаш, 50 сомонаш не, вале доинг нестай. гули нав омадагия. Иҷа дабинед чӣ хел гулҳои бисёрай, гулмайдаяй, ҷои оптимай. Касое ки мехоҳанд хучон омада харанд, пас тарафи пажарка биёед, якум дарвоза, якум ряд. Ҳамаи янамин намудои паплинои арзон ҳаст. Як чиз дига дӯстони азиз, ки дар ҳар видео ман ба шумо гап мезанам ки мисол аз рӯи видеоҳои мо баъзан мешавад ки паплиное ки ман нишон додастам шояд ки дар ҷое 10 сум арзон ё 10 сум қимат боша. Барои ҳавай ман ба шумо фақат тавсия метиҳам ки бозор ки рафтед, ҳама ҷора бинед, муқоиса кунед, сипас харидорӣ намоед. Ва як чизи дигарро ёдовар шидан мехоҳам дӯстони азиз, ки канали мо ин канали бизнес нест. Ин каналро на танҳо ман барои бизнес кушодагиам, ин канал барои шумояд дӯстони азиз, ки ҳама чиро абзор карда пешниҳод мекунам, то ин ки шумо аз нарху навош хабардор шавед. Хулос амихелана марҳамат бинед, бисёр гулҳои хушрӯ, анамин нигиндоро. ҳозир ман доингҳои арзонам ба навор гирифтагӣ ҳастам, бе сангоша. Агар хоҳед метавонед аз ваё тамошо кунед, бинед ва интихоб намоед. На марҳамат. Ино ҳамаш анамин паплинои гуфтам 50 сомон сар мешавад то анамин 70 сомона. Иҷада боша, хостум барои шумо доингҳои арзонтарака нишон диҳам. Доинган ино бенигин, нархошон 75 сомонӣ. Бисёрам хушрӯанд, ғавсанд, гулҳои ҳар хела доранд. 75 сомон. Як чиз дига дӯстони азиз, ки мисол ҳамин доингҳо баъзан ҳамин гуле ки нав омадагия ва ё қиматтараканд бенигинош. Ино ки мисол буд и гулҳо аз ҳамин сабаб камакак нархаш арзонтаракай. На марҳамат бинед, 70 сомониам метиҳанд агар ки бисёр гирӣ. ин видеора ман аз Корвон тарафи Оптовӣ, анамин якум дарвоза ба навор гирифтагӣ ҳастам. Касоне мехоҳанд ана мисол гулмайда, гулкалон, ҳамаш анамин иҷада ҳаст. Паплин аз анамин чӣ хеле ки мегӯянд 40 сомона сар карда, бозор вақте ки меоед аз 40 сомона сар карда то 500 сомонаша ҳастай. Барои ҳавай дар ҳар видео дӯстони азизи ман, подписчикони канали мо, дар ҳар видео ман ба шумо гап мезанам ки нархҳое ки мисол ман гуфта истодам, нархи ҷое ки ман ба навор гирифта истодам, шумо метавонед омада як бор бо бозора бинед, муқоиса кунед, куҷое ки арзон аст аз уҷа хавай кунед, харидорӣ намоед. Зеро ки ман ӯ ҷое ки розӣ мешаванд ҳамин фурӯшандаҳо, ҳамун ҷора ба навор мегирам. Баъзан ҳамин куртоҳо ҳаст ки арзонай Оптовида. Меравам, иҷозат наметиҳанд ки ба навор бигирам, ҷои арзонша. Ё ин ки баръакс. Барои ҳавай чӣ хеле ки дар ҳар видео мегӯям ва боз ҳам такрор мекунам ки бозор калонай. Шумо як бор
худтон муқоиса кунед нархҳоро. Касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, то қадри имкон, мисол ман ҳамиҷара дидам арзонтар, ҳамиҷара ба навор гирифтам. Шояд ки бо чанд ҷои дигаш ҳаст ки аз ин да арзона ё ин ки баръакс аз ин да қиматай. хулас ҳамахел ина инош нигин доранд, бенигиношам ҳамаш ҳаст. Рости ин нуқтаи савдора нигинош ки мисли ҳар дафъина ман ба навор мегирам, нигинош ки чӣ набуд, барои ҳамун нархоша напурсидам. Бисёр набуд нигиндорошон, нархҳои иноша напурсидам. Аммо бенигиношон ҳам хел нарх доранд. Ҳамчи паплине ки дида истодаед, бенигиншам ҳастад да ҳамиҷа. Ҳамин нигиндорое ки мебинед, бенигиношам ҳаст. ина марҳамат тамошо кунед. Метавонед интихоб кунед, сурат гирифта ба хешу наздикон равон кунед, то ин ки паплини дилхоҳтона пайдо кунанд. Баъд як подписчик мо хоҳиш карда буд ки дар бораи доинг гап занед. Доинг ин паплини мулоимай, ғафстаракай, мисли туркӣ ғафс нест, вале ғафстаракай. Баъд дар таркибу шолк надорад, шох нестай.